ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамаз шумо сурат маълумотша дар ватсапи экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем. баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб навори хуб шудагаста, нархҳои арзон дӯстони азиз ҳастаем. хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухта дӯстони азиз, территорияи шаҳри Кӯлобад, территорияи ноҳияи Вахш ҳаста хонаи фурӯшӣ. аз тарафҳои Хуҷанд ҳаста дӯстони азиз, аз тарафҳои Муъминобод ҳаста, тарафҳои Рӯдакӣ, Обшим ҳаста бо квартираҳои фурӯшӣ аз тарафи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухта ва дигар тарафҳо. нархҳо сар мешаванд аз 55,000 сомонӣ то нархҳои болоша ҳаст. навори хуб шудага дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 127 сомону 60 дирҳам ҳастаем. одамое ки хона, замин, квартира дорем ё ягон чизга барои фурӯшӣ дар рақамҳои 20 ва ватсап ҳаста рӯй кунем, реклама мекунем. маърафат мегзарем ба навори фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочна бо проектҳои турецкати хона қарор дорад дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахша дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Вахшта, ҷамоати Рӯдакӣ, деҳаи Рӯдакӣ назди мактаби Ҳафта. ҷои беҳтарин ноҳияи Вахш, ҷамоати Рӯдакӣ, деҳаи Рӯдакӣ дӯстони азиз назди мактаби Ҳафта. хоб маҳсулоти замини хона 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 дар хона кардагӣ ҳастаем. хонаҳои барак дорад, боз хонаҳои хеле замонави проекти турецки полни худ бо ғишти пухта ва дуруша бо маҳсулотҳои оригинал, яъне ки қимат кати мекард кардагиам дӯстони азиз. дуруш полни худ бо маҳсулоти российска дӯстони азиз, яъне ки хеле проекти турецка дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, хонаҳо дурушон евроремонтаж кардагӣ ҳастаем. банияш полни худ мегӯяд тайёр аст дӯстони азиз. хоб подвалаш мегӯяд калоса подвал ҳастаем. хоб потолокош мегӯяд полни худ гипскардони клавкати дӯстони азиз, проектҳои турецки дӯстони азиз. углош мегӯяд полни худ мегӯяд битон заливат кардагӣ ҳастаем. дар тирезаҳои фасон обшим хона падъабой тайёр ҳастаем. мақсад ки полу потолок ҳамаш тайёре, фақат ҳамин канта рангу бор ҳам хеле корош мондаги ҳастаем. дар пеш хона мактаб, магазин, ҳама чизи лозимӣ ҳаст ва инчунин дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз дорад. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 600,000 сомонӣ ҳастае ки боз муомилаи худ дорад. мегӯяд ахираш мегӯяд 550,000 мегӯяд метия мегӯяд срочно пул дар кора проекти нав ва бо ғишти пухта. рости гап суръатҳои дурuni хона нестае. нархи хона 600,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуд, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дорад. барама занг занед, боз муомила дорад. илтимос беҳуда мегӯяд занг назанед, фақат харидори конкретна. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Оқилӣ боло дӯстони шаҳри Ҳисор. қишлоқи деҳаи Оқилӣ боло, яъне ки сарчашма дӯстони азиз, ҷои хуб дар мегӯяд, ҷои беҳтари хона бо боз адресша мегӯяд шаҳри Ҳисор дар Оқилӣ болои сарчашма, яъне ки сарчашма дар. дига маълумот шахтон мекунед 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст дӯстони азиз, хати берат кардагӣ 14 хона ва 6 сотиқ дига замин астае. хоб гирди банашда одамон зиндагӣ доранд мегӯяд. об сфед аст, фақат мегзорем дӯстони азиз. дута подвали калон дорад мегӯяд, бахни баня кухня мегӯяд дар дуруша дӯстони азиз. хоб калидори калон дорад дӯстони азиз, дутага подвал кухня баня ва шаритош ва наздики хона аст магазин аст, мактаб аст дутарак дӯстони азиз. хоб кришаи хона полни худ мегӯяд маҳкам кардагӣ хона бо ғишти пухта, симош кашидагӣ дӯстони азиз. хобинем хеле корош. обшим хона бо канта рангу бор корош бо мондагӣ аст. хона полни худ бо ғишти пухтаи якумсол кати. хоб дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ аст. боз муомилаи худ 270 муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ ва дуюмаш рақамҳои россия, ахираш ватсап муомила дорад дӯстона. шахсоне ки мехаред срочно марамат занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Чимтепа. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 10 хона кардагӣ аст, 10 дар хона астае. 5 дар хонааш мегӯяд ремонт кардагӣ аст, 5 дар хонааш мегӯяд беремонт астае. об свет дӯстони азиз ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ҳама чиз дорад дӯстони азиз. хоб хона худаш проекти дошона астае. хоб обшин 10 дар хона мегӯяд, 5 дар хонааш мегӯяд ремонт кардагӣ астае. хеле суръатҳои дуруш нестае. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Чимтепа, наздики Корбон.
дӯстони азиз, дастирошонам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 560 000 сомони нархи хона аст бо муомила доштае. خب اویدی خونه شما اگه معلومات خوین اگه سوال ایلوگی باشه برای انیختری خودتون در این رقم‌های پویمده است زنگ زنید معلومات پرشتون عزیز گیرین 10 در خونه است زمین شما خیر تصادق زمین 5 در خونه ریمون داشته 560 000 سوم نرخ خونه با سودو داشته برام زنگ زنید بیشتر معلومات پرش گیرین آدمایی که خونه‌های فروشی دارین کوارتیر زمین ماشین یا تکنیک و کمپانی خوین که رکلام کردم در رقم‌های بالا بوده است 20 واتساپ ایمیل تلگرام رو روی کنیم رکلام فروش میمونیم. مگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر وحدت در دهه لقب بگی گفتگی است صاحبشون شهر وحدت دهه که جماعتی لقب بگی دوستان عزیز 6 سوتیق زمین مساحت دارد که دو خانه کردگی است که خانه‌اش کارابکا است به ریموت است دو در خانه است یک تا کلیدوری کالون میگه دارد خانه بوسمیگل و بلوش هم پوشونده است فقط در تریزه و رنگ برش موندگی است که داشته ادامو زندگی دوران. خب نرخ خانه میگه همگی 105,000 سومونی است باز معامله و سودو دارد. اویدی خانه اگه معلومات انیقتر خوین معلومات پرتر خورین بو فهمیدم در رقم پویمده است رقم سویشون میگافون زنگ زنین معلومات پرش گیرین. دوستان از کسی که در نواری مو خانه محلی نه یا کوارتیر محلی نه فکر یگو زمین در کامنتر هست که از کجا باشمون در کلاس مون در ویدیو آینده گفتگوی شما رو جدا کنه پیشکش میکنیم. مگذاریم با پنجم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان سروچنای قرار دارد در شهر دوشنبه در نویه فیداوسی پیش مغازه 7 اختر نزدیک کاروان. دو خانه کوارتیر است دوستان که در سه ماشینه قرار دارد 52 کوادرات متر. با ریمونت‌های زمانوی تامین است آب سوی دوستان عزیز دارد حجتخانه آشخانه بانیا کوخ ترمیز و نرخ کوارتیر میگه سروچنای با نرخش 470 تا گفته است با یگون چی معامله میشود این همین رقم دوستان عزیز واتساپ هم داره و مقصد که اگر تل کار نکنه میگه در این واتساپ نویسید میگه که رقمشون هم کار میکنه خب مقصد کوارتیر 52 کوادرات در سه ماشینه که دوم چند آشنا سن نمیدونم پیش مغازه 7 اختر 470 با معامله داره شخصانی که میخرین مرام زنگ زنین خانه با همه شرایط زندگی میداری فقط زندگی میکنی زنگ زنین دوستان عزیز ما رکلام میکنیم کوارتیر خانه زمین یگون تکنیک یگون محصولات یگون چیزی که برای فروش باشد در رقم‌های واسه ما مراجعه کنید اگر شخصانی که مثلا رکلام دارین نایسید واسه شخصانی که مثلا خانه خرین در کامنتر ما نویسید که از کجا با شما در کلاس ما ویدیو دا پیشکش میکنیم مگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در نویه 8 یعنی که طرف خوجاندید بوستونی در دهه شهیدون خب در طرف جای مقصد که گو مول کردن برای باغ کردن این طرفو جای زور میگه صاحبشون کدومی که میخواد برای گو مول کردن برای مقصد که باغ کردن برای چرورداری جای خوب است خب 9 سوتیق زمین مساحت دارد که دو خانه کردگی دوستان عزیز که گردبانش در ادامه زندگی دارد نرخش میگه همگی 75,000 سومونی است شخصانی که میخوان همین خیلی واریانت خود بود جایی بود هوای توزه نویه 8 طرف خوجا دوستان عزیز جماعتی همین خیلی چیز گفتیم نرخش میگه 75,000 سومون است باز معامله داره میگه سروشنای توقع سومی خولی است اگر کدومی که میگه نفهمیده باشد در رقمای ما میگه زنگ زنه صاحبشون با همشا فهمونده میتین این رقمای ویدیو صاحبشون شخصانی که خریدار باشین مرام زنگ زنتون عزیز معلومات چاپ میفرمایید توقع سومی خولی مرام مگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر بختر شهر خرغون تپه در 14 میکرورایون پیش مغازه موزونه دو خانه کوارتیر است که در 4 ماشینه قرار دارد 46 کوادرات متر با سوی تامین است حجتخانه آشخانه بانیا کوخنی ترمیز و ریمونت‌های بهترین تون عزیز کوارتیر میگه دستورشون فروشی است شهر بختر عزیز یعنی 14 میکرورایون است پیش مغازه موزونه دستورشون میگه کوارتیر فروخته میشد با نرخ 399,000 سومونی که باز میگه معامله میشود نرخ کوارتیر 399 با سودو دارد اویدی کوارتیر شما با اگه معلومات ایلوگی خوینگون سوال ایلوگی باشه در رقم‌های پویمده زنگ زنید معلومات پرش گیرین دوستان عزیز ما کوشش میکنیم که برای شما کوارتیرهای ارزان خانه‌های ارزان بهرش پیشکش کنیم شما هم دستگیرتون فراموش نکنید یا لایکی را زنید و همین نواری ما رو سیلکش در رفیقاتون پذیرش کنید کسی که خانه خر است اگر در نواری ما نویس پیشکش میکنید در ویدیو آینده کسی که مثلا اگر چیزی فروش دارد مثلا برای رکلام کردن در رقم‌های بالا بوده واتساپ هست مورد رکلام میمونید
мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ тарафи Гипразе маҳаллаи Пахтакор назди балинсаи Навда. хоб наздики мактаб, хона, балинса ҳамачи мегӯяд боғча ҳастае. Дӯстони азиз, заминашон 1 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст. Хона бо проектҳои нав карда гирдванаш маҳкам хай хона ранги коттедж бурестае. бо ҳамаша худтон пурсида мегирем. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ тарафи Гипразе маҳаллаи Пахтакор назди балинсаи Навда. 3 дарахона қатъи калидор, ошхона, баняк, кухни ҳамачи дар дуруша. Дӯстони азиз, ремонтош ремонтҳои замонавӣ, мактаб, балинса, боғча дар пешхона аст. Маршруткаи 56 дӯстони азиз. хоб ва таксиҳо мегӯяд мегзарад дӯстони пешхона катӣ. хоб ҳамаш ҳастае. хоб нархи хона мегӯяд 550 доллар сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. 550 доллар сомон аст. бо муомила мешавад. дӯстони азиз, оиди хона ягон оиди мақсад ҳамин хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ дар рақами поёмда занг занед, маълумотша гиред. нашод сумуш мегӯяд бо 550 муомила ва савдои хуб дорад. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати Ҷаббор Расулов. дӯстони азиз, қишлоқи Тиллоӣ мегӯяд дар болои ҳавз. хоб бо бештар маълумотша худтон мепурсем. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхонааш катӣ хай хонаҳо аз дарун мақсад ремонт дошта, аз берун бостуни блок ҳастае. бо хай худтон ҳамаша пурсида мегирем. свет обуш мегӯяд доимия мегӯяд, дар назди хона мегӯяд ҳастае. дар Ҷаббор Расулов, дӯстони азиз, шаҳри Кӯлоб, қишлоқи Тиллоӣ дар болои ҳавзда мегӯяд ҷойгир ҳаст. медоред фақат зиндагӣ мекунед. дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомон аст. боз муомила мешавад. ина шахсоне ки аз тарафи Кӯлоб хонаи арзон мақсад хоҳиш карда будед, ина баъри шумо хона рӯӣ кардан мо ба шумо мақсад пешкаш кардем. хоб ина рақамҳои вавилони ҳисобишон аст. шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ба аниша худатон аз соҳибашон ки фақат ба хотири меҳнатҳои мо я лайк занед ва навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар рӯпарӯи бозори Самоҳдоми Дидор. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, хоб дар рӯпарӯи бозори мақсад Самоҳ мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки 8 микрорайон мегӯяд соҳибшон. духонага квартира астае ки дар дуюм мушояна қарор дорад, 47 квадрати метрае. бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баняк, кухни, термиз бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, фавран мегӯяд мақсад фурӯхта мешавад. нархи квартира 418 000 сомон аст. боз муомила мегӯяд дорад. срочно мегӯяд сум дар кор шуда, яъне фурӯшта мудиҳам рӯпарои бозори Самоҳ. хоб дӯстони азиз, ина рақамҳошон аст мегафон. шахсоне ки мехарен занг занед, маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳои поёмда аз соҳибшон гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аз сайи дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Карими Исмоил. дӯстони азиз, қишлоқи Шӯри Поён. ҳамин хел соҳибшон нависа шаҳри Ваҳдат, хоб ҷамоати Карими Исмоил, қишлоқи Шӯри Поён. 4.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ аст бо ғишти пухта ва якта калидор, якта ҳаммом. дӯстони азиз, дар дурушам ҳаст ва ҳоҷатхонаш дӯстони азиз берун будае. хонаҳо дар теза часпидагӣ хеле соата дуруш нест. бо ремонт шахто мепурсен. нархи хона мегӯяд 160 000 сомонӣ аст. боз муомила ва савдои хуб доштае. 160 савдош дар пешаш. оиди хонаи Ваҳдатда шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ аз рақамҳои поёнда, дӯстони азиз, рақамҳои 08 занг занед, маълумотша гиред. то қисми холи алиш намешавад. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини назди ҳавлигии фурӯшӣ астае ки бо фундаментош қарор дорад дар ноҳияи Муминобод дар наздики масҷиди Калон дагуфтагӣ аст. соҳибшон бештар маълумот мегӯяд тариқи телефон катӣ. назди масҷиди Калон дар ноҳияи Муминобод. гирд-ба нашда одамо зиндагӣ доранд. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментои дӯстони азиз рехтагӣ аст. временка дорад. обсвет. нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. хоб бисёр аз тарафи Муминобод мақсад ки замини хонаам хеле сироҳ карда буда. ина баъри шумо агар ки вариант махотон бошад, занг занед, аз соҳибшон маълумотои пурраша гиред. тоқа маълумотои пурра мегӯяд тариқи телефон. дӯстони азиз, хоб нагуфта намонад кадомида ки мисол хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯшӣ бошад, роҳи реклама мекунем. касе ки мисол хона хар, замин хар хаста, дар комментария нависа пешкаш мо мекунем. дӯстони азиз, марҳамат, рақамамо дар гурӯҳи видео. ё навори музаимо то видео.